дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд фақат топ хабарҳоро дар ин нашр мегӯяд. Рафтем. хабарҳои нав дар соли нав. Носир Алхелайфӣ, молики дастаи ПСЖ атрофи Мессиву Рамос супердастаи дунёӣ сохта нест. Агар нақшаҳо амалӣ гарданд, бе ягон шубҳа ПСЖ дар ҷангали футбол Кинг-Конге хоҳад буд. Капитани дастаи Реал Мадрид Серхио Рамос аллакай Пересро ҳушдор дод ки мехоҳад ба дастаи ПСЖ гузариш намояд ва дастаи парижӣ нақшаи ба ҳар воситаву нарх ба даста овардани Мессиро мекашад. Бо иттилои журналисти пойгоҳи иттилоотии Эл Чирингито Хосе Педреролия, капитани дастаи Реал Серхио Рамос аллакай Пересро гуфтааст ки мехоҳад ба дастаи ПСЖ равад. Чун тибқи иттилои журналист, Рамос аз нақшаи раҳбарияти бошгоҳи парижӣ огаҳ аст ва умед дорад ки бо гузариши ӯ Месси ПСЖ мавсимҳои оянда дар мусобиқаҳои бартари аврупоӣ аз ҷумла Лигаи Чемпионот чемпион хоҳад шуд. Ҳамон деги ситорабирёни дар маркази Париж гузоштаи Алхелайфӣ болаззаттар мешавад, агар нақшаҳо амалӣ гардад. Ювентус риштаи дарози бебохтҳои Миланро қайчӣ кард. Ба зарбаҳои Федерико Киеза гуфти худи расанариҳо на Донарума тоб меорад, на Доларума. Пас аз бозии даври 16-уми серия А дар миёни топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ дастаи мағлубнашаванда дигар намонд. То он даме ки Милан бозиашро дар майдони худӣ бар муқобили қаҳрамони феълии Италия баргузор нанамуда буд. Чун дастаи ягонаи ношикаст дар миёни абардастаҳои чемпионатҳои пешқадами миллӣ шинохта мешуд. Аммо рӯзи шашум Ювентус ахиран Миланро барои бори нахуст дар серия А рӯбарӯи шикаст намуд. Дар бозии марказии нимаи аввали чемпионат ки мухлисон шоҳиди 4 гол шуданд, Ювентус бо пирӯзии муҳим барояш иҷоза дод ки ба бартарии 10-холаи миланиҳо дар ҷадвал зарбаи ҳадафрас занад. Дар бозии мазкур ҳарчанд ки дар нигоҳдошти тӯбҳо Ювентус бо таносуби фоизҳои 57 бар 43 бартарӣ дошт, аммо ҷониби расонерӣ имкон пайдо намуд ки назди дарвозаи бянканерҳо 20 ҳамла ташкил кунад, дар ҳоле ки туриниҳои қудратманд 14 маротиба кӯшиши ҳамла назди дарвозаи Донарума намуданд, ҳарчанд ки дар бозии марказӣ ҳамагон голҳои навбатии Роналдуро надиданд. Федерико Киеза бошад бо усули классикии зарбазанӣ аз масофаҳои дур 2 голи арзишманду 3 холи бебаҳоро барои кулли Турин тақдим намуд. Як чизи нуқтаи муҳими дигар аз омор ин аст ки дар 5 бозии ахир миёни ин тимҳо Ювентус 2 маротиб пирӯз шудаву Милан як бор шаҳди зафар чашидааст, дар ҳоле ки 2 дидор миёни ин тимҳо бо натиҷаҳои мусовӣ анҷом ёфтанд. Хулас Ювентус ба силсила зафарҳои Милан нуқта гузошт. Дар мо мегӯянд ку давидани гусола то каҳдон ё гов омад гусола мехезад. панҷумин марҳилаи сабқатҳои бонуфузи лижаронии Тур де Ски боз ҳам бо шарафмандии Александр Балшунов анҷом ёфту кулли шоҳсуфаи зафар боз ҳам бо парчами серангаи русӣ зинат ёфт. Дар маҷмӯаи лижаронии Тоблахи итолиёвӣ ба мисоли марҳилаи 4-ум 3 мақоми аввали ифтихории марҳилаи 5-умро ҳам лижаронҳои русӣ пурра зери даст гирифтанд. Лижарони рус Александр Балшунов ғолиби 5-умин марҳилаи сабқатҳои лижаронии Тур де Ски шуда. Сабқатҳо миёни мардон аслан дар усули классикии 15 километра баргузор шуданд. Балшунов масофаи 15 километраро дар 34 дақиқаву 32,9 сония тай намуда, мавқеи дуюм насиби Иван Якимушкин ва мақоми сеюмро низ Евгений Белов аз Россия ба даст овард. То он даме ки норвегиҳо нестанд, барои русҳо ба қавле хӯрок ҳаст. Замони онҳо будан лижаронҳои рус фақат медалҳои скандинавиҳоро ҳисоб мекарданду халос. Роналду Мессиро як су гузошту акнун бо Пеле даст ба гиребон мешавад. Чанд рӯз пеш хабари Пелеро гузаштани Роналду аз ҳисоби голҳо дар бозиҳои расмӣ расонаӣ шуда буд. Унҷо гуфтанд ки Роналду бо 758 гол як қадам аз Пеле пеш гузашт, чун шоҳи футбол дар бозиҳои расмӣ 757 гол дорад. ин дар саҳифаи расмии худи Пеле низ дарҷ гардида буд ки Пеле дорандаи 757 гол дар бозиҳои расмӣ аст. аммо баъди оне ки Криштиану ба шумораи 1 гол Пелеро гузашт, дар саҳифаи расмии Пеле низ тағйиротҳо ба вуҷуд омаданд. Пеле онҷо шумораи голҳои худро ба 1283 иваз кард ва бо ин ба ҳамагон фаҳмонид ки ҳоло Роналдуи шумо мегуфтагӣ аз ман фарсахҳо дур аст. Барои футболдонҳо муаммо аст ки Пеле ин қадар голро дар куҷо зада бошад.
агар голҳои дархурдӣ ба дастаи ҳамсоякишлоқ задаҳояшро ҳисоб кунад, пас ман мутмаинам ки ман ҳам бо Пеле дар ин мавзӯъ рақобат мекунам, ҳарчанд нисфи голҳоро ба дарвозаи дастаи худамон зада будам. расонаҳо менависанд ки акнун Роналдуро мебояд шумораи голҳояшро аз 1283 зиёд намояд, то дар бисёрголӣ якум бошад ки ин ба гумонам ба дардаш намехӯрад, чун саҳифа ва телефон дар дасти Пеле аст. агар лозим ояд ба ҷои 1283 5000 менависад. ӯро шоҳ мегӯянд ва гапи шоҳро рад кардан касе ҳуқуқ надорад. шабакаи Fox Sports Asia барои муайян сохтани беҳтарин бозингари Осиё дар соли 2020 миёни мухлисон ва ниҳодҳои футболии Осиё овоздиҳӣ гузаронид. футболбози кореягии дастаи Тоттенҳем Сон Хёнмин бо гирифтани 286 хол барандаи номинатсияи беҳтарин футболбози Осиё гардид. баъди ӯ мавқеи дуюмро бо 86 хол футболбози эронии дастаи Зенит Сардор Озмун ишғол кардааст ки ӯ аз футболбози дастони Барселона Андрес Иньеста анқариб як баробар зиёд овоз гирифтааст. Иньеста ҳоло дар дастаи Висел Кобеи Ҷопон бозӣ мекунад ва дар ин овоздиҳӣ бо гирифтани 44 хол мавқеи чоруми номинатсияи мазкурро ишғол кардааст. дар миёни футболбозони осиёӣ ё онҳое ки дар бошгоҳҳои Осиё фаъолият мебаранд исми халқ ҳам буд. аммо футболбози бразилии дастаи Шанхай Сипк дар ин номинатсия фақат як хол гирифтааст ки ба фикрам он ҳам кадом як нафаре иштибоҳан овоз додааст, ё не? як ҳолати аҷиби дигар дар чемпионати Белгия рух дод. Дидье Ламкелзе футболбози дастаи Антверпен ба сифати эътироз зидди раҳбарияти бошгоҳаш ба тамрингоҳи даста бо пираҳани яке аз футболбозони дастаи рақиби азалиашон Андерлех омад. тасаввур кунед, як рӯз Рамос ба тамрин бо футболкаи Месси ё Пике меояд. ба фикри шумо чӣ хел мешавад? ба фикри ман гуфти раҳматии муаллими Бек қиёмат қоим мешавад. ана ҳамин ҳолат дар он ҷо рух додааст. дар аксҳо дида мешавад ки чӣ хел муҳофизон ӯро ба майдон даромадан намемонанд, аммо ӯ бо ҷангу ҷанҷол дохили тамрингоҳ шудан мехоҳад. хулас тибқи иттилоъҳо ба қавле бо ӯ хело кашокаш карданд. инро Ламкелзе ба он хотир кардааст ки раҳбарияти бошгоҳ намехоҳанд то ӯ ба дастаи Панатинаикос гузариш намояд ва ба трансфери ин футболбоз ки худи хело ба он талош мекунад онҳо дахолат мекунанд. футболбози камерунӣ зимистон мехоҳад аз дастаи Антверпен ба дастаи Панатинаикос гузариш кунад, вале дастаи кунуниаш бо баҳонаи муҳлати шартума ӯро раҳо карданӣ нестанд. ман як чиро намефаҳмам. футболбоз дар даста будан намехоҳад, инҳо маҷбур мекунанд ки бошад. охир маро мебахшеду моҳӣ берун аз обу одам дохили об зиндагӣ карда наметавонад. Антонио Кассано собиқ футболбози машҳури итолиёвӣ ба қавле путу прахи Дибаларо баровард. ӯ гуфт ки Дибала на ситора аст, на футболбозе ки бо баромаданаш раванди бозиро тағйир дода тавонад. ин дар ҳолест ки Кассано дар як суҳбати хоса бо саҳифаи иҷтимоии Бобо ТВ дар Твиттер муқобили Пауло Дибала андешаи худро иброз намуд. гӯш кунед ки ӯ чӣ гуфтааст. Дибала на чемпион аст, на ситора. барои ӯ ҳамеша чизе намерасад. ӯ қодир аст ки дар як мавсим аз 20 то 40 гол занад, аммо ӯ футболбозе нест ки бо баромаданаш ба майдон чизе тағйир ёбад. агар ки барои чанд мураббӣ аз қабили Алегри, Сари ва Пирло ӯ бозингари калидӣ нест, пас ин ҷо суолҳо ба миён меояд. чаро Дибала барои як мавсим аз бошгоҳ 10 миллион евро талаб мекунад? ин хандаовар аст, иброз намудааст Антонио Кассано. мисле ки муносибатҳои Роналд Куман бо Месси ба қавле соз аст. дирӯз ҳоландӣ дар як нишасти матбуотӣ Мессиро таърифе кард ки ногуфтанӣ, ҳарчанд Месси ба чунин тавсифҳо ниёз надорад. гап сари бозии охир меравад. Месси 2 гол зад ва 2 кӯшиши дигараш ба тири дарвоза бархӯрду гол нашуд. баъди бозӣ Роналд Куман гуфт ки вақти Месси дар ин бозӣ нахандид. ӯ метавонист ки голи бисёр занад, аммо ба тири дарвоза бархӯрд. аз рӯзи якуми корӣ ҳис мекунам ки ӯ тамоми нерӯи худро барои пешрафти даста сарф мекунад ва ин аст ки ӯ чандин сол аст дар сатҳи баланди касбӣ қарор дорад. ман фикр мекунам аз қабл дида Месси ҳоло натиҷаовартар аст, қайд кардааст Роналд Куман. ин сармураббӣ соли 2012 ё дар хоби зимистона буд ё ба ислоҳ дар кома. ахиран Сулшер иқрор омад ки Манчестер Сити яке не, балки қавитарин дастаи премияраи Англия аст.
مرغزیده از بند اعلا میترسد که دیروز دسته منچستر یونایتد در دور نیم نهایی جام انگلیا مقابل دسته منچستر سیتی با حساب 2-0 شکست خورد و شاگردان اول گونار سولشر حتی یک گل هم به 2 گل بچه‌های گواردیولا جواب نگردانیدند و سولشر اقرارا در نشست مطبوعاتی بعد بازی گفت که باخت دسته ما تماما به حالت روانی ربط نداشت. مسئله اساسی این است که در دلخواه مسابقه در دور نیم نهایی تو حتما با رقیب سخت وامیخوری. عیناً همین چیز با ما روبرو شد و سیتی باشد حال حاضر از همه دسته پرقوت انگلیا به حساب می رود. گفته است اول گونار سولشر اقرار شدن هم کاری هر کس نیست، کاری مرد است و اگر نه فکر میکنه ژوزه مورینو نمیدوند که سیتی زورترین دسته انگلیا است، میدوند فقط با قول بعضی‌ها او خود را به دیوانگی میزند. با قول خود باشگاه مناکو شاه برگشت. این رو باشگاه مذکور به خاطر برگشت فوتبالباز روزتبار دسته‌اش الکساندر گالاوین در صفحه توییترش رسانه‌ای کرد. بعد فوتبالباز سابق منتخب روسیه الکساندر مستوای چی گفت؟ همگی در دسته 5 گل زده است و شاهش میگویند خنده آور، ولی این فرضیه یک نفر است، اما باشگاه گالاوین رو شاه میگویند. خلاص شاه گفتگی باشگاه مناکو بعد ماه اوگوست اولین مرتبه به میدان برآمد و بعد 10 ثانیه گل زد. گل زده گالاوین زودترین گل چمپیونات فرانسه دانسته شد. گالاوین در دقیقه 64 به میدان برآمد و در 10 ثانیه گل زد. این خلاص حالا چند سال شد در لیگ 1 به وقوع نیامده است. شاه دسته مناکو که گالاوین باشد دیگر من گپ ندارم. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.